Муҳиддин Асадуллоев, чемпиони феъли Осиё миёни ҷавонон ва дорандаи нишони тиллои ҷоми Осиёи ҷавонон дар соли ҷорӣ ва чемпиони Осиё миёни наврасон дар соли гузашта бо ҷудогии сафед аз Тоҷикистон аст ва Магомед Маштаев бошад аз Федератсияи Русия ё варзишгарони бетараф. Инҷо аввалин расишо аз ҷониби паҳлавони мо хеле хуб аст. Муҳиддин Асадуллоев инҷо мехоҳад ки ҳарифро дар замин нигоҳ дорад, вале муваффақ шуда натавонист ин навбат. Эътибор мешавем дӯстони азиз ки Муҳиддин Асадуллоев яке аз он чеҳраҳое аст ки умедвориҳоро хеле зиёд мекунад имрӯз барои ба даст овардани нишонҳои ифтихорӣ. Муҳиддин Асадуллоев соли 2023 ҳам дар чемпионати ҷаҳон ширкат дошт, вале муваффақ шуда натавонист. Аммо имсол беҳтарин фурсат барои паҳлавони мо аст. бибинем чӣ гуна суръати баланд касб мекунад нерӯсанҷии ҳарду ин паҳлавон. ва инҷо гумон мекунам паҳлавони моро ба назди табибон равон кард довар. خب Муҳиддин Асадуллоев дар марҳилаи аввали рақобатҳо озод буд. Сомон Маҳмадбеков ҳам дӯстони азиз дар қатори дӯстдорону ҳаводорони ҷудои меҳан дар он ҷо нишаста аст ва албатта ки ҷавононро дастгирӣ мекунад. Хуб дӯстони азиз, Муҳиддин Асадуллоев дар марҳилаи аввал озод буд, вале ҳарифаш бошад намояндаи Молдова Влад Митруро шикаст дод, баъдан ба ин марҳила омад. Хуб бармегардад Муҳиддин Асадуллоев ва инҷо бо сари китф мехост партов кунад паҳлавони мо, муваффақ нашуд, вале акунун Маштаев ҳам барои нигоҳ доштани ҳариф дар замин талош мекунад. Муҳиддин Асадуллоев албатта таҳкурсӣ зинаҳои аввалро ҳам як муддат дар Федератсияи Русия ҳам машқу тамрин мекард, омодагиҳоро дар он ҷо тӯли чанд сол дида буд ва баъдан акнун солҳои охир дар назди Иззат Худоиёв тамрин мекард, мураббии тоҷик. фишори Маштаев инҷо бештар мегардад. Набояд ин мавқеиятро Муҳиддин Асадуллоев ба ӯ гузорад. бештар росто амал кардан барои паҳлавони мо хубтар аст, чун маълум гардид ки дар ду ҳолат Маштаев мехоҳад ки ҳарифро дар замин нигоҳ дорад, яъне Муҳиддин Асадуллоевро. Ба ҳамин хотир агар дар ҳолати росто фаъолият кунад ё рақобатро идома диҳад, Асадуллоев хубтар аст аз боло доштан ва аз камарбанд медорад инҷо паҳлавони мо, вале партофт аз ҷониби Маштаев буд ки ин ҳам хушбахтона бе натиҷа ба анҷом расид. дар ин зергурӯҳ албатта рақиби қавитар барои Муҳиддин Асадуллоев ҳамин Маштаев аст ва баъдан Мануэл Парлати аз Италия. Маштаев инҷо шидо мегирад. ин албатта барои паҳлавони мо хуб аст ва боз аз ҳамон равише ки қаблан дошт Маштаев истифода мебарад. шумораи мухлисон ҳам хеле зиёданд дар бентолор ва паҳлавонони моро албатта тарғиб мекунанд. албатта пешгӯишаванда ҳам буд ки ин рақиб барои Муҳиддин Асадуллоев душвор хоҳад буд, монеа эҷод мекунад, вале ҳоло вақт ҳаст, имкони пирӯзӣ ҳам шояд ба миён биёяд. боз ҳаракат аз ҷониби Маштаев
ӯ кӯшиш мекунад ки ҳолати лат додани дастро истифода барад ва мавқеиятро хушбахтона инҷо паҳлавони мо ба ӯ нагузошт. дар маҷмӯъ имрӯз дар вазни 57 килограмм Кан Александра аз Тоҷикистон, Райҳона Раҳима Ханҷарбекова аз Тоҷикистон дар миёни бонувон ҳунарнамоӣ карданд ки ҳарду шикаст хӯрданд. ҳамзамон Ҷонона Назарова дар вазни 63 килограмм ноком шуд дар марҳилаи дуюм. шидои дуюм ба Маштаев дода мешавад. инам албатта барои Муҳиддин Асадуллоев хеле хуб аст. ва баъдан дар вазни 73 килограмм Илҳомиддин Ҷабборов ҳам аз Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кард ки ӯ дар даври аввал аз Абубакар Исупов аз Федератсияи Русия шикаст хӯрд. ва имрӯз ягона нафаре ки акнун боқӣ монд аз варзишгарони мо Муҳиддин Асадуллоев аст ки ҳамин ҳоло ҳунарнамоӣ карда истодааст. кунаҳои кам боқӣ монданд ва хеле имконияти хуб буд барои паҳлавони мо. агар ҳалуки берунаро ба кор мебурд, метавонист ки инҷо муваффақ шавад. хуб, ҳамин тавр кор ба Голденско рафт. хуб, дар Голденско мо аксар вақт рақобатҳои Асадуллоевро мушоҳида кардем. бештар қувваашро сарфа карда метавонад, вале фишори Маштаев инҷо хеле хатарнок буд ва ҳатто ба вазари ҳам наздик буд ин фишор. хушбахтона ин ҳолат акнун бидуни имтиёз аст. бояд Асадуллоев кӯшиш кунад ва ана ҳамин фишорро бояд барвақттар иҷро мекард ва бо имтиёзи ипон ҳалуки берунаро самаранок истифода бурд. фишор ба самти хафоф ва муваффақ ҳам гардид Муҳиддин Асадуллоев. дар як рақобати хеле сахту сангин билохира паҳлавони мо тавонист ки роҳи худро ба марҳилаи сеюми рақобатҳо ҳамвор созад. бале, ҳамин тавр даст боло мешавад Муҳиддин Асадуллоев ва мухлисон ҳам албатта хушҳол мегарданд барои пирӯзии ин паҳлавони мо. гуфтем аз ҳама рақиби душвортар дар ин марҳила умуман дар ин зергурӯҳ барои Асадуллоев ана ҳамин паҳлавони кишвари Федератсияи Русия буд, Маштаев, ки хушбахтона ӯро аз садди роҳаш берун мекунад.